Ина хидмат диюн рӯзш меша. Ё ма охири охир на. Вале агар ҷавоб натаяд, 2-3 рӯз дига вафким ҳамуҷа, агар ҳамин ҳол қатъи ҷавоб та не. Ин лавдагар ама пурсум, бугум чанд рӯз ҳамҷош. На пеш, а? Чанд рӯз? Ин ака зинда. Чандум рӯз ҳамиҷа, ака? Чандум рӯз? Чанд рӯз шид ҳамиҷа? Се рӯзаги, иншоалло. Ина 3 рӯзаге. 3 рӯза аки оли пеш даанаю. Инайда ужера мумкин аст. Қазоқҳо, ӯзбекҳо мераванд. Иси тоҷикҳо вообще мумкин нест. Бача. Ин медонам. Э, мошин дар чанд нафар дорӣ? Мошин ака се кас. Се нафар.